салому дуруди худро ба ҳамдиёрони азиз мерасонам, ба ҳама он бародароне ки дар шаҳри муҳоҷират қарор доранд. Ва ман Холов Муҳаммад Юсуф писари Иззат Амон мебошам. Ва ба шумо чӣ гуфтаниям? тӯли ин 3 рӯз шуд мо дар ҳамроҳи падарам мулоқот мекунем, дар мулоқот ҳастем. вазъи саломатиашон хуб аст, ягон хел таҳдидам нест, ягон хел шиканҷаам надидем. ва падарам даъват карданд ки бачаҳои муҳоҷир, шумо илтимос ба ягон хел тазоҳурот наравед, чунки дар Федератсияи Россия муҳоҷиронро барои тазоҳурот бисёр метавонанд ки ҳар хел ҷиноятҳои вазнин гарданашон бор кунанд, ё депорт кунанд, ё ҷарима кунанд. хулоса барои ҳамин падари ман ҳеҷ вақт хостори як мушкилии шумо набуд ва ба сари хитон мушкил накунед ҳамин корро. падари ман ҳамин чиза аз шумо хоҳиш кард ва гуфт ки иншоалло ба наздикӣ ба озодӣ мебароянд. тӯли 1 рӯз 2 рӯзи дигар қазия ҳалли худша ёфтагӣ аст.